салом арз мекунам ба ҳамаи шумо мухлисони азиз, ба саҳми он нафарне ки мехоҳанд ки аз граница гузаранд мерасонам ки акаи Ҷурабек ба шумо кӯмак мекунад. Ва чӣ гуфтанӣ ҳастам? Он нафарне ки документ надоранд ва ё ки аз документҳои аз ҳуҷҷатҳои худ метарсанд барои проблема доштанашон, акаи Ҷурабек ҳамаи инро бартараф месозад. Ва он нафарне ки мегӯянд ки аз граница гузаштан наметавонем ё ки ҳуҷҷатҳои проблема дорад ки аз гаи моро манъ мекунад, акаи Ҷурабек ҳамаи инро бардошти худ мегирад. Ва дар ҷое ки дар шаҳри Москва, дар куҷое ки шумо ҳастед, бо мошинҳои замонавӣ ки шумо бе ягон азобкашӣ рафта мегузаред границаро, пас занг бизанед, нависед, аз граница гузаред. Барои шумо акаи Ҷурабек кӯмак мекунад ва ба ҳар гуна овозаҳое ки ҳаст бовар накунед. Ҳар он чизе ки ҳаст, мушкиле ки ҳаст, акаи Ҷурабек барои шумо кӯмак мекунад. дирӯз худи шумо шоҳид будед ки ман 18500 сомониро ба ана ҳамин хонаводаи Шукронаҷон бурда супорида будам дар беморхонаи Истиқлол Хоб будан. Ва баъд аз ки ман соати 8:30 рафта будам, хабар гирифта будам ва пулро додам, соати 12 шаб аллакай барои ман видео фиристодан, занг задан ки апай Фароназ ҳолаташ бадтар аст. Ва ҳамин хел субҳи бомдод Шукронаҷон аз дунё гузашт. Ва дар ана ҳамин рӯз, дар ана ҳамин вақту соат ҷанозааш ҳаст ва мо омадем ба ана ҳамин шаҳри Қурғонтепа ба хонаашон, ба манзили зисташон ки афсус ки он чӣ қадаре ки мо шумо тавонистем барояшон кӯмак кунем ва чӣ қадаре тавонистем ки маблағ ҷамъоварӣ кунем барои ҷарроҳияш. Ва афсус ки мо пулро яфтем тавониста, яъне тонистем ки дарёбем, аммо ҷони Шукронаҷонро харида натавонистем. ӯ ҷонашро бохт. Ва 18500 сомоне ки ҷамъ шудааст, аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам, дӯстони азиз, ки он нафароне ки ҷамъ оварӣ карда буданд, пул партофтан ба хотири ҷарроҳияш, вале натавонист сиҳат шавад, хоҳиш дорам аз ҳамаи шумо бубахшед пулҳои худро, зеро дар чӣ қадаре ки дар ана ҳамин хайру саховате ки баъд аз мурданаш мекунанд, яъне ки маъракаи онҳоро бо ана ҳамин маблағи ҷамъкардаи шумо гузаронанд. Ва мо имрӯз омадем ба ҷаноза, чӣ қадаре ки наворе ки метавонем гирифта аз ҷаноза барои шумо кӯмак мекунем ва барои шумо нишон медиҳем. Акаҷон, ҳамдардимона қабул кунен, ҳамдардии тамоми подписчикои сомонаи Фароназ лайфа қабул кунен. Медонам ки имрӯз бароятон душвортарин рӯз аст. Албатта мушкил аст кӯдаки 9 солае ки ба умед беморхона мебарӣ то ки сиҳат шавад, вале имрӯз ба ҷои сиҳат гаштану бо ӯ чӣ мегӯянд, ман аллакай ин ҳолатро дида худамро гум кардам. ӯро сиҳат овардан болои макони худатон, вале ҷасади холӣ меёред. беҳад душвор аст. Сад офаринатон ва сабри ҷамил мехоҳам ба хонаводаи шумо. Ва мегӯям ва пӯстани ҳастам ки баъд аз ки мо пулро бурдем додем, ҳамин қадар мегӯям ки чизе аз дастамон наёмад. Тавонистем пул ҷамъ кунем, бирем ки ба ҷарроҳӣ аллакай қувват накард. Марум нигоҳ ба даст парвандигор насиба бошам камида. Баъд рафтани шумо ҳолатш беҳад бад шид. Як ду бор серсаш астанавӣ чид аппарат надаша. Ним соат меса бо бедор мешавам. Ҳамин дард фуромӯш қатӣ. Охир омад соат баъди бомбаи соат 7 минут. Ҳамон аппарат ба даҳанаш ҷон бадтарин ҳолат аст, медонам. Ва
اون نفرانی که مبلغ جمع کردن برایشون برای جراحی کردن، البته که ما برای شما آوردیم ولی نتوانستیم که به جراحی هم الکل نرسید. چی گفتنی هسته؟ ما هم قصد داشتیم که جراحی کنیم. بله. به همین خاطر شما مراجعت کردیم. همون نفرایی که مقصد خیر صدقه کردن به چی خیلی ما دعا کردم. یک کسی چند سال گذرونده باشه مقصد نصف شده همه وای بدنش رسخات کرده در بیمارخانه بدانش. بله. خیلیگاش مونده بیاد اگه کسی چه رسخات مقصد خیر کرده باشه خداوند خیرش قبول کنه شما ببخشید مقصد با مراسم معرکه و خیلی با استفاده میبره های نصیبش همین بیاد. خب دوستان عزیز، امروز میدونید برای چقدر اینقدر دشوار است برای من از 30-40 زیاده از برنامه خیریوی که من کردم بیماران یتیمان و من بسیارتر بیماران، امروز دشوارترش آن است که در بین همش کودک 11 ساله که هیچگاه یک گپش از خاطرم نمی رود که دستش را خودش نشان داد و فقط آه کشید، آه درد کشید و خیلی مدت کوتاه بود. همگی 6 روز من برای او یاردم کرده توانستم که 18,500 سامان جمع شود و خواستم کمی هم باشد برای این کودک یاری رسانه، ولی افسوس که او دیگر با ما نیست. خداوند جایش را جنت گرداند و خانه آخرتش را آباد. باید همه یک جا دست دعا میبرداره. باقی خداوند نگهبانتان.